Сархати хабарҳо. даъватҳои ҷудогона барои раҳоии Далери Эмомалӣ ва Абдуллоҳи Ғурбатӣ. норомӣ дар Ӯзбекистон. раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон аз талафот дар байни мардум ва низомиён хабар дод. ва рейдҳои навбатии муҳоҷирон дар Русия. салом бинандаҳои гиромии Радиои Озодӣ. барномаи наведи бомдодӣ аст ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 4 июл аст. бо гузашти 2 ҳафта аз қарори ҳабси хабарнигорону блогерон Далери Эмомалӣ ва Абдуллоҳ Ғурбатӣ, созмонҳои ҳомии ҳуқуқи рӯзноманигорон дар Тоҷикистон дар робита ба қазияи онҳо изҳороте надоданд. айни замон баъзе аз рӯзноманигорон дар алоҳидагӣ хоҳони раҳоӣ ё баррасии одилонаи парвандаашон шуданд. Абдуқодири Рустам, рӯзноманигор ва нависандаи тоҷик, тавассути фейсбук ба пуштибонӣ аз онҳо садо баланд кард. ӯ навишт: далер ва Абдуллоҳро озод кунед, бо истинод ба қонун қонуншиканӣ накунед, барои ҳимоят аз худ ҳуқуқи дигаронро поймол насозед. ҳамчунин Ҳуринисо Ализода, рӯзноманигор ва раиси шӯрои васоити ахбори оммаи Тоҷикистон низ дар паёме дар фейсбук гуфт: зиндонӣ кардани забони журналистика роҳи ҳалли масоили иҷтимоӣ нест. Далери Эмомалӣ ва Абдуллоҳ Ғурбатӣ рӯзи 15 июн дастгирд ва 18 июн ба 2 моҳ ҳабси пешакӣ гирифта шуданд. мақомот Далери Эмомалиро ба соҳибкории ғайриқонунӣ, дурӯғпароканӣ ва пайравӣ аз созмонҳои мамнӯъ ва Абдуллоҳ Ғурбатиро ба ҳамла ба маъмурин милиса гумонбар донистанд. онҳо бахши асосии иттиҳомҳоро напазируфтанд. мақомот то ин дам чизе намегӯянд. онҳо ба парвандаи Далери Эмомалӣ муҳри махфӣ заданд ва вакили мудофеъ забонхат додааст ки дар бораи парвандаи онҳо ҷузъиёт намедиҳад. Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, гуфт: дар ҷараёни нооромиҳо дар ҷумҳурии Мухтори Қарақалпоқистон маъмурони интизомӣ ва ғайринизомиён талафот доданд, вале рақами мушаххасеро ба забон наовард. Пулод Охунов, сиёсатмадори мухолиф дар хориҷи Ӯзбекистон, ба хабаргузории Reuters гуфтааст: тамоси ӯ бо манобеъи маҳаллӣ ва навораҳо ҳалокати камаш 5 касро тасдиқ мекунад. ӯ афзудааст: эҳтимол шумораи қурбониён бештар аз ин аст. гирифтани иттилои дақиқ аз минтақа мушкил аст, чун дар он ҷо дастрасиро ба интернет ва телефон маҳдуд карданд. сокинони Қарақалпоқистон бар зидди тағйиру иловаҳо ба Конститутсияи Ӯзбекистон эътироз карданд. дар тағйиру ислоҳот дар тарҳи нави қонуни асосии Ӯзбекистон дар банди мақоми Қарақалпоқистон калимаи мустақилро бардоштанд ва дар он ишораи ба ҳаққи ҷудо шудани ин ҷумҳурии мухтор аз қаламрави Ӯзбекистон нест. рӯзи 27 июн дар шабакаҳои иҷтимоӣ видеоҳое дида мешуд, ки на камтар аз 100 нафар бо парчами ҷумҳурии Қарақалпоқистон дар кӯчаҳои Нуқус ҷамъ шуданд. тазоҳурот баъди он авҷ гирифт, ки мақомоти интизомӣ Давлатмурод Тоҷимуродов, хабарнигор ва фаъоли маданиро, ки мардумро ба тазоҳурот ба зидди тарҳи нави Конститутсия даъват мекард, дастгир шуд. баъдан хабари раҳоии ӯ нашр шуд. дар минтақаҳои Русия рейдҳо дар ҷойҳои кор ва иқомати шаҳрвандоне, ки аз кишварҳои хориҷӣ омадаанд, идома дорад. аз ҷумла дар вилояти Кастраман назорат пурзур карда шудааст. ба иттилои раисати вазорати корҳои дохилӣ дар ин вилоят, онҳо ҳоло дар доираи амалиёти пешгирикунандаи нелегал қонуншиканҳоро ҷустуҷӯ доранд. полис қонунӣ будани вуруди муҳоҷирон ба кишвар, ҷалби онҳо ба кор ва ҳамчунин иҷозатномаҳоро тафтиш мекунад. бино ба омори расмӣ, теъдоди шаҳрвандони хориҷӣ ва бешаҳрвандие, ки дар қайди муҳоҷиратӣ дар Русия сабт шуданд, аз моҳи январ то моҳи майи соли равон 6.6 миллион нафарро ташкил медиҳад. русия яке аз кишварҳои асосии мизбони муҳоҷирони тоҷик аст ва солона ҳазорҳо нафар барои таъмини рӯзгори хонаводаҳояшон ба ин кишвар сафар мекунанд. ҳамкорони мо Нигораи Фазлиддин ва Юқуби Ҳалим мустанаде дар бораи 3 насли зан аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон таҳия карданд, ки дар он аз духтари 16-солаи арӯзшавандаи муҳоҷир, зани миёнасоли муҳоҷир ва зани солхӯрдаи муҳоҷир қисса мекунад. ҳадафи мустанад на танҳо нишон додани таъсири мусбати муҳоҷират ба сатҳи зиндагии хонаводаҳои муҳоҷирон дар ватан, балки нишон додани тарафҳои манфии раванди муҳоҷират ба ҳолати равонии занҳост. шавҳаршаванди оянда агар ҳастиам боша, иҷа
гап-гапи худмон нестай. Ҳамо хонагимон чизе бигам падар модарам чизе бига. Раст чара обием рози нестам. Ма шукаданем нестам аввалаш. Аввал гуфтам хай мара хонунен. Хай бисёр нем 2 сол аввал хай бихонум. Ба хай мебинем баъди 2 сол. Ки дода очам негуфтанд. Хай бо хондан сӯзай. Худам ми шавқ бисёр дорам да хонум. Да соҳаи тиби. Яке рӯзе бешава ки бо мебиёя ҳаминҷа кор меёба. Ё рӯзе меша ки мебарамва. Я дили одам пурае ки телефон мекунӣ овозша мешунавӣ хай сӯзай нағзай. Одамизодам тазотале. Ай бичил усила дига уҷаш иҷаш дар мена, ито уҷаш саламати пова пош. Возите да пом чих истода наметунам. Зотале одамизод касалманш мешидасе. Аме одам фикр кунам мега да и дунё ҳеч нашидим мисол. Да як лахта ина. Да 50 рафтем. Бо чанд сол зиндагӣ менам уша худо худаш медуна. шакли пурраи мустанадро метавонед дар сомонаи радиозодӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. додгоҳи шаҳри душанбе ҳукми зиндони чоршанбе варзишгари маъруфи муҳорибаҳои омехтаро бетағйир гузошт. 2 моҳ пеш додгоҳи ноҳияи исмоили сомонии пойтахт ӯро ба гуноҳи даъват ба сарнагунии ҳокимият ба 8.5 соли зиндон маҳкум карда буд. чоршанбе ва вакилони мудофиаш ҳукмро беасос ва ғайриқонунӣ медонанд. далели додгоҳи душанбе барои бетағйир мондани ҳукм маълум нест. хулосаи додгоҳи шаҳри душанбе рӯзи 29 июн эълон шудааст. ба қавли вакилон додгоҳ ҳукми зинаи аввалро бетағйир гузошт ва шикоятро барои бозбинии он рад кард. вакилони дифои чоршанбеев рӯзи 3 июл гуфтанд ҳанӯз тасмим нагирифтанд ки ба зинаи сеюми додгоҳ шикоят баранд ё не. мақомот дар бораи ҷузъиёти парванда ва ҳукми чоршанбеев суҳбат намекунанд. пештар дар додгоҳи ноҳияи исмоили сомонӣ гуфтанд ҳукми варзишгар ба иҷро надаромадааст ва аз ин рӯ аз шаръи он худдорӣ меварзанд. ҳукм пас аз хулосаи додгоҳи кассатсионӣ ба иҷро медарояд. бахши як рӯзи таърихро дар таҳияи ҳамкорамон хиромон бақозода ҳамроҳ мебинем то аз муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ бехабар намонем. 4 июл амрикоиҳо рӯзи истиқлолияти кишварашонро ҷашн мегиранд ки ба эълони истиқлолияти он аз шоҳигарии бритониё дар соли 1776 рабт дорад. томас ҷефферсон президенти сеюми амрико ва яке аз муаллифони эъломияи истиқлолият дониста мешавад. кишвари ҷавон вале бо суръат пешравандаи амрико аз пешбарандаҳои ормонҳои демокративу озодии баён ба шумор меравад ва дар ин бахш ҳам давоми 30 соли истиқлолияти тоҷикистон кӯмакҳову ҳамкории зиёде ба роҳ мондааст. 4 июли соли 2001 дар маркази душанбе рӯдаки самаадов кушта шуд ки аз муассисони созмони зардуштии маздоясно дар тоҷикистон буд. ӯ ҳамагӣ 37 сол дошт ва барои омӯзиш ва шинохти дини зардуштӣ дар тоҷикистон тавассути таҳқиқоти илмиву таҳияи филми 6-сериягии зардушт корҳои зиёде анҷом дод. қатли ӯро ки яке дигар аз кушторҳои занҷираии рӯшанфикрони тоҷик дар он солҳо шинохта мешавад то ҳол нокушода мемонад ва бештар ба фаъолияти корияш рабт медиҳанд. рӯдаки самадов ҳамчунин хабарнигори телевизиони эрон буда чанд мустанади хотирмон ба навор бардоштааст. 4 июли соли 2020 бо вуҷуди интиқодҳои зиёди матбуот ва ҷомеаи шаҳрвандаи тоҷикистон президент розӣ шуд ки барои ба қавли мақомот пахши хабарҳои носаҳеҳ дар бораи коронавирус сокинон ва ҳам хабарнигорон ҷарима пардохт кунанд. бино ба тағйироте ки ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ворид шуд ҷаримае дар ҳаҷми то 11600 сомонӣ таъин гардид. ҳомиёни озодии баён ин тасмимро маҳкум карданд. бонки миллӣ қурби асъори хориҷиро барои имрӯз 4 июл чунин таъин кардааст. бинандагони азиз, ташаккур ки моро ҳамроҳӣ кардед. ба шумо рӯзи хуб орзумандам. то барномаи баъди худо нигаҳбонатон.